бозиҳои даври охири чемпионати ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ миёни ҷавонони то 20 сола баргузор гаштанд. то даври охир ин ҷоизадорони чемпионати имсолаи кафа муайян набуд ва якбора 4 тим барои махомҳои ифтихорӣ дар даври чаҳорумбар рақобат пардохтанд. тими миллии наврасони то 17 солаи тоҷикистон зери роҳбарии Раҳматулло Фузайлов дар ин дар варзишгоҳи Талко арена бо ҷавонони то 20 солаи Эрон ворди рақобат гаштанд. пирӯзӣ муқобили Эрон ва бохти Ӯзбекистон муқобили Афғонистон дар ин давр тими моро қаҳрамони ҳамин мусобиқа мегардонд, вале наврасони кишвар аз миллипӯшони Эрон бо ҳисоби 2-1 шикаст хӯрда аз нишонҳои нухрам бенасиб монданд. дар дақиқаи 16 Ризо Мирзоён эрониҳоро ба пеш баровард. ин шашмин голи Ризо дар мусобиқаи мазкур мебошад. 10 дақиқа баъд ин бартариро Аббос Қаҳрезӣ дучанд сохт. наврасони кишвар танҳо дар миёнаҳои нимаи дуюм тавонистанд ки ба як голи сурхпӯшон ҷавоб бигӯянд. Беҳрӯз Хуҷаев дар дақиқаи 74 муаллифи гол гардид ва ҳисоби рақобат 2-1 шуд. рақобат бо ҳамин ҳисоб ба анҷом расид ва наврасони то 17 солаи тоҷикистон барандаи нишонҳои биринҷии мусобиқа шуданд. тими миллии наврасони Эрон бошанд ноиб қаҳрамони мусобиқа гардиданд. дар бозии дигари даври охири мусобиқа тими миллии наврасони Ӯзбекистон бо ҳисоби 4-0 якачил Афғонистонро шикаст дода зинаи аввали чемпионати ассотсиатсияи футболи осиёи марказиро ба даст оварданд. тими миллии наврасони то 17 солаи Ӯзбекистон дар бозии ҳалкунандаи мусобиқа дар варзишгоҳи вазорати мудофиа бо миллипӯшони Афғонистон дидор анҷом доданд. афғонҳо танҳо 20 дақиқа ба ҳамлаҳои ҳариф тоб оварданду халос. дар дақиқаи 22 Тимур Одилов баъди бозигузории олии ҳамтимёнаш голи аввали дидорро зад. 5 дақиқа мондан то ба хотимаи қисми аввал Тимур Одилов аз беруни ҷаримагоҳ бо як зарбаи non қадар қавӣ дарвозаи ҳарифро маротибаи дуюм рахна кард. 4 дақиқаи комил сипарӣ нашуда аз голи дуюм афғонҳо голи навбатиро аз тури дарвозаашон берун оварданд. дар дақиқаи 44 Далер Тухсанов дар дохили ҷаримагоҳи ҳариф бо ҳамтимёнаш хуб бозӣ кард ва бо фиреб додани ҳимоятгар голи сеюмро ба ҳадаф расонд. наврасони Ӯзбекистон дар қисми дуюм ба қасди нигоҳ доштани ҳамин ҳисоб ба майдон омада буданд ва натиҷа то даҳаи охир дар табло мисли нимаи аввал буд. вале дар дақиқаи 86 баъди бозигузорӣ намудани зарбаи кунҷии Нурлан Ибраимов аз паси Зайниддин Ҳамробоев истифода карда голи чаҳорумро таслими дарвозаи ҳариф кард. ҳамин гуна тими наврасони Ӯзбекистон бо ин фирӯзии бузург 10 имтиёз ба даст оварда қаҳрамони чемпионати ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ гаштанд. 4 бар дар якҷоягӣ бо футболбозони мунтахаби Эрон мубориза мебаранд ва баъди интиҳои бозии тоҷикистони Эрон дар варзишгоҳи Талко арена маросими ҷоизасупорӣ сурат гирифт. дар маросим ноиби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Дилшод Ҷуразода ва котиби генералии ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ иштирок намуда ва ғолибон ҷавоизро тақдим карданд. ҷоизаи ферплеи мусобиқаро тими миллии Афғонистон соҳиб шуд. ҳамчунин ба тими миллии Туркманистон ҷоизаи махсусеро тақдим карданд. Ризо Мирзоён ҳамлагари тими миллии Эрон бо 6 голи задаи хеш ҷоизаи беҳтарин нишондани мусобиқаро ба даст овард. ҷоизаи муфидтарин бозигари чемпионатро бошад капитани наврасони Ӯзбекистон Муҳаммадалӣ Уринбоев соҳиб гардид. ҳамин гуна баъди супоридани ҷоизаҳои инфиродӣ тими миллии наврасони Тоҷикистон барои гирифтани нишонҳои биринҷӣ ба суфраи ифтихорӣ даъват карда шуд. шогирдони Раҳматулло Фузайлов дар чемпионати мазкур бо 1 пирӯзӣ, 2 мусовӣ ва 1 бохт 5 имтиёз ба даст оварда нишонҳои биринҷиро гирифтанд. мунтахаби то 20 солаи Эрон бо 9 имтиёз барандаи нишонҳои нухраи чемпионати навбатии кафа гашт ва қаҳрамони чемпионати ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ миёни ҷавонони то 20 сола наврасони узбек гардиданд. ҷавонони то 20 солаи узбек дар қаҳрамонии ҷаҳон аз гурӯҳ ба марҳилаи дигар баромаданд ва наврасонашон бошанд ба ҷои онҳо дар ин чемпионат нишонҳои тиллоро гирифтанд. ноиби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Дилшод Ҷуразода ҷоми мусобиқаро ба ғолибон тақдим кард.